салом алайкум бародарои азиз. Як ҷавоне гуфт ки зан ақл надорад. Як шайх дар ҷавоб гуфт бале, зан ақл надорад. хуб, беақли зан дар он буд ки туро 9 моҳу 9 рӯз дар батнаш гирифт. дар вақти таваллуд шудани ту бо марг даст ба гиребон буд. 2 сол синаи раҳм дод. 20 соли дигар мунтазирӣ кашид то ту бигӯӣ ки зан ақл надорад. бародари азиз, занам модар аст. модари ту ҳам модар аст. хоҳари ту ҳам модар аст. беҳтарин занҳое ҳастанд дар дунё. зани фиръавни лаин, касофат худша худои замин хонд, лекин занаш беҳтарин аз занҳо буд ки имрӯз сардори занҳои биҳишт аст. ҳазрати фотима, ҳазрати оиша, ҳазрати робия, ҳазрати марьям, ҳазрати осия беҳтарин зан буданд. чаро мегӯӣ зан ақл надорад? Кӣ гуфт ки зан ақл надорад? занам инсон аст. зан модар аст. зан дуюм офаридгор дар замин аст. дуюм офаридгор. як рӯзе ба худованд гуфтам: худоё, ман чӣ гуна туро бубинам, наздат ба зону занаму тавба кунам? худованд гуфт: ту маро дида наметавонӣ, аммо ман касеро дар замин гузоштаам ки нисфи ман аст. наздаш рав ва тавба кун. гуфтам: парвардиголо, кист он? гуфт: модар. субҳоналлоҳ. ҷаннат ки ризои падарон аст, дар зери қудуми модарон аст. хоҳӣ ки ризои ҳақ биёбӣ, ҳамон кун ки ризои модарон аст. бародари азиз, ҳеҷ вақт занро таҳқир накунед. ҳеҷ вақт. чунки занам модар аст. як муаллим дарс мегуфт ва ба талабагон вазифаи хонагӣ дод. он маълими ахлоқ будааст ё динӣ будааст. ба талабагон вазифаи хонагӣ дод ки ҳар кас аз ҷаннат барои ман хок биёрад. хуб, талабаго ҳама дар ҳайрат буданд, чӣ гуна аз ҷаннат хок биёрем? аммо дар байни он писарон як касе буд ки бисёр доно буд. омад хона, ҳавлӣ ва нигоҳ кард ки модараш ба ҳар ҷой қадам мезанад. хулас рафт аз ҷои пои анаmu модараш як каф хок гирифт. хок гирифт дар як латтаву фардош рафт ба дарс. муаллим пурсид: ки аз ҷаннат хок овард? он муаллимам ба фикри худаш бесавод будааст. ҳамин писаре ки аз ҷои пои модараш каме хок гирифта буд, гуфт ки ман овардам, ман хок овардам. муаллим онро ба тахтаи синф даъват кард ва таҳқирам кард ки чӣ гуна ту аз ҷаннат хок овардӣ. хуб, ин писар ки хурд буд, бисёр доно буд, зирак буд, дар ҷавоб гуфт: муаллим, ту худ гуфта будӣ ки ҷаннат зери қудуми модарон аст. субҳоналлоҳ. ҷаннат зери қудуми модарон аст. агар хоҳӣ ки худованд туро дохили ҷаннат кунад, аввал ризои модар бояд бошад, ризои падар бояд бошад. худованд ҳурмати падару модарро аз ҳама чиз болотар донистааст. ҷиҳод аст, ҷиҳод.
агар хизмати падару модар кунӣ, агар падару модарта нигоҳ кунӣ, гуфташ сар напечӣ, яъне ҳар сухане гуфт хуб қабул кунӣ. занам модар аст, хоҳар аст. ҳеҷ вақт бародарои азиз занҳоро таҳқир накунед, чунки он модари фарзанд аст ё модари хит аст, модари як бародарт аст ё хоҳари як бародарт аст. ҳеҷ вақт сухани бад нагӯед. дар амони худо. худоҳофиз. дар канали мо обуна шавед, лайку комментария фаромӯш накунед. худоҳофиз.